дар ноҳияи Ховалинг 14 мавзеъ осебпазир ба қайд гирифта шудааст ки 7 мавзеъи он хатарзо мебошад. Баҳри пешгирӣ аз селу обхезӣ бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати бехатар гардонидани мавзеъҳои осебпазир чораҷӯӣ доранд. дар мавзеъҳое ки соли гузашта бар асари боронҳои сел ва лангор гардида буданд, корҳои барқарорсозӣ тариқи ҳашар бо ҷалби соҳибкорон ва сокинон идома доранд. ҳамин гуна корҳои барқарорсозӣ дар деҳаи лоҳутии ҷамоати деҳоти лоҳутӣ баро монда шудааст ва роҳи байни деҳа ки шуста гардида буд бо кашонидани сангу шағал барқарор гардида истодааст. дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳрак деҳоти ноҳияи Ховалинг ҳашарҳои дастаҷамона бо мақсади пешгирии аз офатҳои табиӣ ташкил ва гузаронда истодаем. мақсади асосии мо ин пешгирӣ аз ҳолатҳои фавқулода мебошад. дар корҳои барқарорсозӣ техникаҳои соҳавӣ ва мутахассисон ҷалб гардиданд. сокинони деҳа низ дар ҳашарҳо фаъолона ширкат меварзанд. ҳамзамон дар маркази ҷамоат ва деҳаҳо ҷуборҳои обгузари канори роҳҳоро тоза менамоянд. ба гуфти мудири бахши ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Ховалинг, то оғози боронҳои сели баҳорӣ корҳои соҳилбандӣ ва тоза кардани каналу заҳбурҳо идома дода мешавад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ховалинг барои барномаи Навид.